даврои ҳазрати Мусо алайҳиссалом ана як марде буд мега байни 100,000 израилитиян да бигем ами яҳудода фарзандои Исроилда як марди пулдор бигем буд. Ягон авлодам надошт, ягон кас надошт хазиш. Танҳо мега як ҷиян дошт мега тамом. И ҷиянаш бисёр фикрои ғаш дошт нисбати ами тағоиш бигем. Мехост ки ами боигари ами тағоиша бигирада, чӣ кина, чӣ кор кунад асад, чӣ план дошт да? Да фикрош дига зад. Дид ки тағоишам бисёр умри дароз медидай. Мега як шаб як рӯз мега шаб мега хест мега у ба хонаи ами тағоиша мега ҳаракат кард мега омад мега. Омад мега ба хона шава мега кор да гирифту мега амира корча қати зад, куштушу ва гирифт овард мега дар ҳавлии як одами дига партофтушу мега. Саҳар мега бедор шидан, ҳама мега омадан ҷасади ин одами боя дидан дар ҳавлӣ мега. Ҳама ҳайрон шидан ки чӣ гуна ич хе мурда боша, масад ки кишта боша ира. Мега ами ҷиянаш омаду мега хча как бута нодон гиритая гирия дора дар пешам шитая. Ки куштай тағои мара, ки куш тағои мара. Ҳам хеле как бута як ролла бозӣ кардистай да бигем. Баъдан мега гирифтан ами ҷасади ҳаби бодами бояву гуфтан пеш ҳазрати Мусо мерем мега. Пеш ҳазрати Мусо мерем, мепурсем ҳазрати Мусора, ҷасада мебарем, пури хун буд. Ки кишта боша, баъд буфаҳмам ку. Баъд ами ҷияншам мега гирифту гуфт рафт, паямбари худо буфаҳм ку тағои мара ки киштай, чӣ кор кадай, чӣ байхӣ кадай. Хулоса ҳазрати Мусо гуфт як дақиқа гуфт вақтам тен. ҳазрати Мусо 3 бор пурсидшона. қасам ба худо гуфт бигӯен ки киштай ҳамира. аз ҳамун фарзандои Исроил пурсида вақте ки ҷамъ шида будан назди ҳамуда 3 бор пурсид шона гуфт ки киштай бигӯен, ҳеҷ ка нагуфт, хаб кард. баъд даст вардошт назди Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дуо кард ки гуфт парвардигоро хай мода бугу мақсад амира ки кишта ҳеҷ ка иҷа намега моро хаб кардагия. хулоса баъдан баргашт назди фарзандои Исроил. ҳазрати Мусо омад гуфт бояд ҳамаи шумо як говера забҳ кунен. фарзандои Исроил гуфтанд ки охи чӣ рабт дора и гов кушӣ мо ба фаҳмидани масад преступники одаме ки ира куштай. Не бояд шумо масад як говера бикушен. ҳазрати Мусоро омадан гуфтанд ки охи мо назди то як одами калон гуфта омадем, моро мазоқ мекунӣ, масад гуфтеси ки бигирен гов бикушен мегӯӣ. баъд ҳазрати Мусо гуфт охи чизе ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло гуфта масад ҳамуро гуфтестам то на. чӣ хеле шӯхӣ, чӣ хеле гапу чап. хулоса мега баъд пурсидан гуфтанд ки хай бипурса Аллоҳа гуфт масад чӣ хеле гов бикушем, чӣ хеле боша бояд. яке дар сураи Бақара ояти 67-68 омадагии қиссаи қуръонияи. хулоса баъдан ҳазрати Мусо Аллоҳ субҳонаҳу ва таолоро мепурса мега ё парвардигоро ё чӣ гуна мақсад гова ё евреё хучон да мақсад кора қин кардан гирифтанда, чӣ хеле гов бикушам. баъд Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло гуфт шона гуфт гови пирамла боша ё шамла боша, средни боша. ҳам хеле баъд ё омадан шиштан байни бигем калонсолои хучон қати як ҷода як маслиҳат омадан шиштан гап зада истанаку шиштан маслиҳат кардану баъдан бо назди ҳазрати Мусоро файрод кардан гуфтан ҳазрати Мусо ака бупурс бо Аллоҳ субҳонаҳу ва таолоро мақсад ки чӣ гуна бояд боша и бигем ранги гов чӣ гуна боша бояд, чӣ хеле цвет боша. охир ҳазрати Мусо гуфт ман шуморо гуфтам пурсидам гуфта ки як гов бикушен. инҳо хучонда қин кардесанд бигем ҳам чизада коршона фарзандои Исроил. баъд ҳазрати Мусо худованда бигем нидо мекуна. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мегашона мега гови зард боша, зард боша да. чӣ хеле боша бояд? Зард боша, дар танаш ягон цвети дига бояд набоша мега. фақат зард боша. ҳаст як говое ки алабаланд ку хеле. фаҳмиде? хулоса бояд ҳамихе боша гуфт. бояд гуфт кор кадаги набоша. яъне баъзе говоро пеш мегирифтан хеле ҷуфт мекардан заминҳоро ку. ин гуна гуфт ҷуфт кадаги бояд набоша. фаҳмиде? хулоса гуфт гови ҷуфткадаги набоша, цветаш покиза зард боша. баъдан тамоми ҷоро мекованд инҳо гов намеёванд. хулоса баъд ая ҷо меёванд назди ҳама одам мераванд. як кӯдак буда вай ятимай.
ҳам хеле гов дошта, чӣ гунае ки Аллоҳ субҳону таоло ба фарзандои Исроил гуфт. мераванд кӯдака ятима мепурсанд, мегӯянд говута намефурӯшӣ? Мегӯяд не намефурӯшам. баъдан мегӯяд ки хай биё чанд сум мегӣ, бугӯ метемта, мегӯяд чени вазмш тиллоам бутен метимтона. баъд дига мақсад версия омадагия, мегӯяд чени пӯсташ тилло бутен ма метим. хулоса метанаша тиллоро гова мегиранд, назди ҳазрати Мусо меоранд. ҳазрати Мусоро мегӯянд ки ина гова овардем. ҳазрати Мусо гова мекушанд, бигем мегиранд ҳамун гӯшта, як гӯшти ҳамун гова дар ҳамун одаме ки ҳамун бое ки ҳамун сарватманде ки дунё гузашта буд куштанша, дар ҳамун ҷои ҳамун шиками ҳамун мепартояд, ҳамун гӯшта мемонаву ҳамин шахси бой бигем зинда мешава ба қудрати Аллоҳ субҳанаҳу таоло, мехеза. ҳазрати Мусо мепурсешда: эй мард, ки тура кушт, ки тура корча зад ба қатл расон? ҳамин мард мекова, нигоҳ мекуна, Исуса мебина, ҳамун ҷиянша мебина, ҷиянша нишон мета, мега анами мара кушт, мега анами мара ба қатл расон. Ана ки давомуш гарини бад интересная, поделиться ка историяга да живому нақл мекунем, чӣ гап мешавад.